ассалому алейкум ҳамватонони азиз, дар нимаи бозии Дастаи Истиқлол ва Сарафшан нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарро мустақиман манзуратон мегардонем. Дар суда бо шумо Шерали Қурбонзода. Дастаи Истиқлол дар даври шашуми чемпионати мамлакат дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе тими Сарафшанро қабул намуд ва дар қисми аввал ба задани 2 гол даст ёфт. ҳамкорамон Бобо Холмуродзода ки барои сабти барномаи 90 дақиқа дар варзишгоҳи марказӣ қарор дорад, ҳоло бо ӯ мустақиман дар тамос мешавем. Салом Бобо. баъди 50 рӯзи бефутболӣ дар кишвар бори нахуст дар варзишгоҳи марказии Истиқлол бозиашро барпо кард. фазои варзишгоҳ ва умуман нимаи аввал чӣ тавр сипарӣ шуд? салом Шерали ва салом бинандаҳои шабакаи варзиш. Воқеан ҳам мавсими имсолаи футболи кишвар чунин менамояд ки бемухлиса малакаи футболбозон одат карданд ҳунарнамоиро дар чемпионати мамлакат. Вале мисли 4 даври аввали мусобиқа ҳам имрӯз фазо мисли пешин аст дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе. Танҳо масъулин ва ҳамчунин ёрдамчиён дар ин майдон қарор доранд ба хотири дар сатҳи баланд баргузор кардани бозии даври шашуми чемпионати мамлакат ва метавон гуфт ки агар мухлисон боз ҳам дар ин майдон мебуданд, сатҳу сифати бозӣ боз дар сатҳи баланд баргузор мегардид. аз дидгоҳи шумо агар иҷозати вуруди мухлисон ба варзишгоҳ дода мешуд, ба рафти бозии Сарафшан ки дар ҳолати бад қарор дорад таъсире дошта метавонист? инро танҳо ҳамон ҳолат нишон медод, зеро Сарафшан дар даври гузашта дар майдони худ муқобили дастаи Хуҷанд ки яке аз рақибони асосияш аст ва ин дерби суғд ҳам буд, мағлуб шуд ва агар он ҷо мухлисон мебуд, ман фикр мекунам ҳеҷ гоҳ Сарафшан ба бохт дучор намешуд. Вале дар муқобили Истиқлол чемпиони феълӣ ва садрнишини ҷадвали чемпионат, оё Сарафшан бо будани мухлисон мағлуб мешуд ё на, инро ҳам вақт нишон медод. Зеро мо медонем ки дастаи Истиқлол хеле ҳам қавӣ аст ба фарқ аз дастаи Сарафшан ва бояд гуфт ки дастаи Сарафшан дар мавсими имсолаи чемпионати мамлакат бо якчанд мушкилиҳо баромад карда истодааст ва инро ҳам сармураббии даста ин мусоҳиба бо мо қабл аз ин бозӣ арз кард, вале гуфт ки аз ҳама ҷиҳат футболбозони дастаи Сарафшан омода ҳастанд ва имрӯз муқобили дастаи Истиқлол як бозии ҷолиб нишон медиҳанд. Ва аллакай мо ҳам дар 12 дақиқаи аввали рақобат дидем ки ҳатто футболбозони Сарафшан имконияти зебои голзанӣ доштанд, аммо дарвозабони дастаи Истиқлол хеле ҳам хуб бозӣ кард ва акнун мунтазир мешавем ки 45 дақиқаи нимаи дуюми рақобат чӣ гуна сипарӣ мешавад. ташаккур ба шумо Бобо. тамошобинони азиз, хотиррасон мекунем ки имрӯз бозии дигари даври шашум миёни дастаҳои Файзканд ва Хуҷанд дар шаҳри Кӯло баргузор шуд ки бо натиҷаи 3-0 ба нафъи тими Хуҷанд хотима ёфт.